дар замони буҳрони фарогир дар матбуоти чопии тоҷикистон кам касон тасмим мегиранд ба чопи маҷалла ё рӯзномаи ҷадид бипардозанд. ин бори сангин аст. агар чунин ташаббус гирифта шавад, ба нашри давомдори он ба шубҳа менигаранд. баръакс Фаридун ба ин андеша аст ки шароити Тоҷикистон дар қиёс ба дигар ҷойҳо барои чопи маҷалла ва рӯзнома беҳтар аст. ӯ муассиси маҷаллаи иқтисодчӣ аст. мегӯяд бозори чунин маҷалла дар кишвар холис ва ин шароити беҳтар барои рушди кори ӯст. дар Тоҷикистон имрӯз пайдо шудани маҷаллаи иқтисодӣ гумон дорам назар ба он имкониятҳое ки дар Русия аст шояд имкониятҳои хубтарам бошад, аз хотире ки бозор холист, яъне бозори маҷаллаи иқтисодӣ, яъне хабарнигории иқтисодӣ дар Тоҷикистон холӣ аст ва мо кӯшиш дорем ки ин холигиро бо маҷаллаи худ пур кунем. Фаридун Усмонов ки таи 10 соли ахир бештар дар Русия кору зиндагӣ дорад, идеяи таъсиси чунин як маҷалларо 2 сол қабл тарҳрезӣ кард. замоне ки дар Русия маҷаллаи иқтисодии Туркияро барои туркзабонҳо рӯи чоп овард, ба хулосае омад ки дар ватанаш ҳам ба ин гуна маҷалла эҳтиёҷ ҳаст. бисёр нигоҳ мекардам ва медидам ки дар мавзӯи иқтисодӣ дар нашрияҳое ки дар Тоҷикистон чоп мешаванд чандон диққат дода намешуд, диққати кофӣ дода намешуд. аз ҳамин хотир фикр доштам ки шояд маҷаллаи иқтисодӣ ба Тоҷикистон ба бозори Тоҷикистон мувофиқ шавад ва инҷо таваҷҷӯҳ зоҳир шавад. бо пасандози худ авохири соли 2016 ба чопи маҷаллаи иқтисодчӣ шурӯъ кард. Фаридун бо итминон мегӯяд аллакай нашри 5-уми шумораи маҷалла баёнгари он аст ки ин самт барои тиҷорат судовар аст. ҳоло ин маҷалла моҳе як маротиба дар ҳаҷми 48 саҳифаи ранга ва бо забони русӣ чоп мешавад. агар боварӣ намедоштам ки ин маҷалла ба ман пас аз чанд вақте даромад меорад, ман ба ин корам шурӯъ намекардам. яъне оғоз намудани ин кор боварӣ ба он ки ин маҷалла ба ман даромаде меорад. Фаридун ки худ иқтисодчӣ аст, ба чопи маҷалла аз нигоҳи соҳибкорӣ менигарад. ӯ мегӯяд дар ҳар шароит ноширо зарур аст то ҳадди ақал 2 сол барои нашрия маблағ сарф кунад то суд орад. ман барои худ вақте ки қарор додам нақша кашида будам ки ман мефаҳмидам ки ин маҷалла дар муддати 1 сол ёки 2 сол маблағи худро барнамегардонад. яъне ман омода будам ба он хароҷотҳое ки дар давоми 2-3 соли наздик бояд барои маҷалла мекарда бошам. ба гуфтаи Усмонов ҳоло дар Тоҷикистон журналистикаи иқтисодӣ рушд накардааст. мегӯяд дар Тоҷикистон ёфтани хабарнигороне ки дар мавзӯи иқтисодӣ бинависанд мушкил аст. бинобар ин ҳадафи дигари худро ба вуҷуд овардани журналистикаи иқтисодӣ медонад. вақте ки ман дар расонаҳое мисол мегӯем ки интернетӣ сомонаҳои гуногунро аз назар мегузарондам, дар мавзӯи гуногуни иқтисодӣ дастрас намудани маълумоти кофӣ, яъне хабарҳои кофӣ ки аз тарафи сомонаҳои гуногуне ки мо дорем нашр мешаванд душворӣ аст. аз сабабе ки аксари ноширони рӯзномаву маҷаллаҳои мо худ хатмкунандаҳои факултаи риштаи мисол мегӯем журналистика ҳастанд ва хабарнигорӣ ҳастанд, онҳо бисёртар ба дигар мавзӯъҳо диққат метиҳанд. ҳоло бо Фаридун Усмонов ки худ сармуҳаррир аст, боз 5 нафари дигар кор мекунанд. ҳайати эҷодии маҷалларо ин чиз ба кор дилгарм сохтааст ки аз ҳар як буҳрон роҳи раҳоӣ ҳаст. ба гумонашон гӯшае аз ин роҳро онҳо пайдо намуданд.